ассалому алайкум бардои азиз, ҳама каса созаен тинҷаен саломатиётон хубай вақтотон хушай хеш тавор ҳама созай. Бардои азиз, имрӯз 22 майи соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомонӣ. 1000 рубл 119 сомон шеринар. Дар имрӯза видео аки бо диққат мара гӯш кинед ки ма чиро кардагам ва чира гап мезанем. Хоб, духовкаи фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ ҳастай дар ноҳияи Ҷайҳун, дух хонаи заминӣ ҳастай дар шаҳри Душанбе, квартира аз он ҳастай дар шаҳри Бохтар, квартира аз он ҳастай дар шаҳри Турсунзода, квартира аз он ҳастай дар шаҳри Ҳисор ва як квартира арзони дига ҳастай дар шаҳри Душанбе бо нархи гарини арзон. Қизиқи видео ҳамие ки як хонаи заминие 40000 сомониш мега. Бардори гариб шумо метавонед ки як хонаи заминиро 334000 рубл да бихарен. Ва бардори азиз, то охири видеоро тамошо кунед, ҳамаи ҳамин нархи наво ҳастай. Ва барои пешравии мо як дона лайки бепала бишқен, касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки видеоҳои мара мисол якими шида тамошо кунед, каналда подписатсия кунед, видеои ма шумо да мерава. Ана ака мерем остуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, ила бай, мошиноро дидед? ها دیدم Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میومده бардори азиз, ака бо диққат гӯш кунед, мегзарем ба якум эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Аманала Болош гуфтагие. Бардори азиз, хона дар шаҳри Душанбе, Аманала Болош, 5 сотиқ заминаи 3 дар хона ба 2 подвалаш дора. Бардори азиз, чихеле ки гуфтам, 5 сотиқ замин, 3 дар хона, 2 подвал дора. ремонти хонаҳо миёнаи овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона доштай, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ. Бардори азиз, мактаби 179 пешаш дай. чихеле ки гуфтам, мактаби 179 пешаш да будай. Бардори азиз, нархи хонара ана 320000 сомонӣ мега. 320000 сомон ба пули русӣ 2 682 000 рубл мешидай. ҳарди рақамҳош бардори азиз ватсап дора, занг бизанед, хонаи арзонаи шаҳри Душанбе бихарен. Аманала Болош. бардори азиз, ака бо диққат гӯш кунед, як духовкаи арзона гап мезанам. Духовкаи фурӯшии оригинал пекарния дӯстони азиз, нон, самбуса, фатири варақӣ, булучка метавонед ки бипазен. 3 мошин истифода бурдагӣ. Бардори азиз, адрес шаҳри Душанбе, нархиш 5000 сомонӣ мега. хичон қимат гирифтагиам. Бардори азиз, озяи сабабе ки мақсад пулшон дар корай, 5000 сомон мефурӯшанша. ба пули русӣ 41700 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳастай, занг бизанен, духовкаро бихарем. Бардори азиз, оригиналай, пекарнияй, ҳамаи чӣ пухта мешава. дӯстони азиз, хонаи дешен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи нефтияник да будай. 6 сотиқ замин, 2 дар хона, 1 кайдор, 1 подвал доштай. ремонти коробка дӯстони азиз, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. бардори азиз, чихеле ки гуфтам, ҳамагӣ ана 6 сотиқ, 2 дар хона дора. соҳиби ҳамин хона метавонад ки 3 сотиқча мисол отделни, яъне ки ҷудо карда бифурӯша. бардори азиз, нархи 6 сотиқ замин, 2 дар хона, нархиш 155000 сомонӣ. 155000 сом. бадруи азиз, нархи ана 6 сотиқ замин дар хона, яъне ки нархи ҳамашай.
агар фуратон 3 сотиқ заминша мисол отдельния мефурӯша. номерои телефони Россияшам ҳастед, номерои телефони Тоҷикистоншам ҳастед. Дар номерои Тоҷикистонош WhatsApp дора. Бардури азиз, бо маълумотша дар баре ки нависагим ба пули русӣ чанд қа мешава, занг бизанед, хонаи арзона шаҳри Душанбе, тарафи Нефтяник бихарен. чхеле ки гуфтам, ана нархиш 155,000 сомонӣ. дӯстони азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидоро рекламаш мекунем. ассалому алайкум ҷароҳ, назу шумо хурдонзарани мошине ки Қазоқистон рафта ондему, дусӯтка ба рафта ондем, гапон камчигаш нест, ҳаме зӯр мошино гарантина хелин фребгарӣ хелин гапон набудааст. ана мошино майкумтон бачо зӯр бачо буд. Assalomu alaykum migrantlar. O'zbek, tojik, qirg'iz davlatlarga kirdi chiqdi migrantlarga olib borib kelish nimalari bor. 100% ishonchi va tinch. Bizmonlar bo'ladi. Agar aloqaga chiqmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoni tagida nomerlar qoldiramiz. 100% ishonchli aloqaga chiqinglar. бардури азиз, квартира десен қарордора дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Айнӣ, пеши дарвозаи Ламанос, доми 4 этажа, як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 24 квадратни метраи. ремонти квартира бардури азиз замонавӣ кардаги чхеле ки дар сурат десен, ову свеч мега ҳастай, уҷрatoш 100%. квартира ба чиза чораш фурӯхта мешавад. сарай барои ягон чӣ мондан дора. бардури азиз, харидори аниқ бошем, бо савдои хубам мешава. бардури азиз, нархи квартира 220,000 сомонӣ. 220,000 сомон бардури азиз, ба пули русӣ 1,832,000 рубл мешидай. номерои Тоҷикистоншам ҳастед, дар номерои Россияш WhatsApp ҳам дора. занг бизанед, квартираи арзонаи шаҳри Бохтар бихарен, яъне ки қурғани пешина, пеши дарвозаи Ламанос да. дӯстони азиз, касе тамошо кардеса, лайкҳоро бичқен ва аз куҷое ки хона, замин, квартиратон дар кора комментарияда бинависен. бардури азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, пешина Қумсангир, 12 сотиқ замина, як дар хона кардагӣ. соҳиби хона маълумот дагияй ки эълони фаврӣ хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Қумсангир гуфтагияй, ову свеч мега ҳастай, 12 сотиқ замин. маълумоти бештара ба телефон мегирен. бардури азиз, нархи хона 40,000 сомонӣ, ба пули русӣ 334,000 рубл мешидай. бардури азиз, квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, пешина Регар, 4 микрорайоношда. як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 37 квадратни метраи. доми новостройка, квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додия ки ана срочна квартираи фурӯшӣ дар 4 микрорайон, як хонага дар 7 ошиёна, 37 квадрат, доми 7 ошиёна. дӯстони азиз, хонаи нав бо таъмири евра ремонт кардагӣ. дар наздики хона мактаб, садик, бозор, ҳавзи шиноварӣ, ҳамаи чӣ мисол ҷойҳои хуб наздикае. бардури азиз, нархи квартира 195,000 сомонӣ, ба пули русӣ 1,628,000 рубл мешидай. бардури азиз, аз куҷое ки хонаи заминӣ ё квартиратон дар кора комментарияда бинависен. бардури азиз, квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, кӯчаи Берунӣ, пешина МТС. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 52 квадратни метраи. соҳиби квартира маълумот дагияй ки хона 52 квадрат, ҳамаи шароитҳои хуб дора, об дора, дута туалет доштаи дарунӣ ва берунӣ. касе харидор бошем, бо муомила мекунем мега. бардури азиз, нархи квартира 175,000 сомон. касе харидори аниқ бошем, бо муомила мешидай. ба пули русӣ 1,461,000 рубл мешава.
дӯстони азиз, квартира дестен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, пешина Ленинский район. Як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 45 квадратни метр будаи. бадруи азиз, квартира ремонт доштаи. соҳиби квартира маълумот додааст ки як хонага дар 4 этаж, доми 4 этажа, 45 квадрат. хона бадруи азиз дар ҳолати хуб қарор дорад. адрес Ленинский район, кирпични гуфтагиай. бадруи азиз, нархи квартира 150 000 сомонӣ. ба пули русӣ 1 252 000 рубл мешидаи. номерои телефонош ҳастай. харидори аниқ числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша. занг бизанем, квартираи арзон аз ноҳияи рӯдакӣ бихарем. дӯстони азизи, баднавори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз куҷое ки хонаҳои арзон, духовкаи арзон ва квартираҳои арзон рӯй карданд, ҳаракат кардам барои шуморо якта ва якта нархошона гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хая ки маъқул шид нашид, барои дастгирӣ кардани канали бачаячки дорам я дона лайки бепала биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. кае ки ман видео кардам шумода мерава. бадруи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки дар ҳамин рақамот дар WhatsApp рӯй кунед. мо барои харидоро рекламаш мекунем. дӯстони азиз, дигар гапам надорам. то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар куҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. хаяк. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.